ҷавон писару ҷавон духтар ба якдигар ошиқ буданд. аз ҳама бештар ҷавон писар ошиқи шайдои духтар буд. зиндагиашро бе ӯ як лаҳза тасаввур кардан наметавонист. ҷавон духтар ҳам ошиқ буд, вале як масъала ӯро ба ташвиш оварда буд. ҷавон писар фаҳмид ки ҷавон духтар аз чизе нигарон аст. аз ӯ пурсид: ба гумонам ту аз чизе хавотир ҳастӣ? чӣ туро ин қадар ба ташвиш овардааст? посух додани ҷавон духтар каме мушкил бошад ҳам, вале дар охир ҳарфи дилашро гуфт: ҳамон тавре ки худат медонӣ, модарат пир аст, ба ғайр аз ту фарзанде надорад. бояд бо ҳам маслиҳат кунем ки баъд аз издивоҷ модаратро ба хонаи калонсолон месупорӣ. ман то битоқати нигоҳбин кардани пирон солонро надорам. ҷавон писар бо шунидани ин суханҳо оҳи сардӣ кашид. барои ӯ зарбаи сахте буд ва ин интихоби шарти арӯс шавандааш ӯро дар мушкилие гузошт. дар дуроҳаи интихоби модар ё зан монда буд. вале ӯ пеши худ чунин фикре карду гуфт: чорае надорам, шарти духтарро қабул мекунам. шояд дар идомаи зиндагиамон фикраш иваз шавад. ҷавон писар шарти ҷавон духтарро қабул мекунад. онҳо бо ҳам издивоҷ карданд. вале аз зиндагиашон 6 моҳ нагузашта буд ки зани ҷавон ба садамаи автомобили дучор мешаваду миёнаш мешиканад, маъюб мешавад ва дар аробачаи маъюбон буд. ҷавон писар ба модараш мегӯяд: беҳтар нест ки занамро ба хонаи падару модараш бурда супорам, ё ин ки ӯро ба осоишгоҳ барам. модар аз ин пешниҳоди писараш сахт асабонӣ шуда мегӯяд: ман магар мурдаам ки келинамро ба осоишгоҳ супорам? магар шарм намедорӣ арӯсатро бо ин ҳол ба дасти падару модараш месупорӣ? ман то вақте ки ҳастам нигоҳбиниаш мекунам. ҷавон писар аз ин суханҳои модараш ба чашмонаш ашк омад ва ба занаш нигоҳ мекунад. зани ҷавон ҳам ба шавҳараш нигоҳ мекунад. бо нигоҳаш гӯё чунин мегуфт: ман шарте гузошта будам, номаъқулӣ кардам, иштибоҳе кардам, маро бубахш. мардак. шунавандагони азиз, агар малол наояд, дар зери ин видео лайк монед то паҳн шавад. савоби паҳнкунанда баробар аст ба гӯянда. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз.